Салом алейкум тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Майдони Батл. Ҳай хелаши да канал нестем. Ҳафтаи гузашта чихе бигем кратка ясна бигем я одам гузон нагузон шарманда кард ба гуфти худаш аввал Майдони Батла дуюм мара баъд не якум Майдони Батла дуюм инаи мардака ман инаира мардак мегум. Ман мефаҳмам одаме ки шарт мекуна контракт мебанда ӯ мефаҳма мақсади контракту шарт чия. Ман инам хали одама мардак мегум инаи мардака ӯ баъд сеюм мара. Хорошо, мақсад аи видео кардани мо чия ки бисёриҳо нависондаанд ки Лилвест риди Лилвест тарсид наомад. Не ки ҳама видеора наздам Лилвест тарсид, Лилвест гузонд, хали у хали нависонданд дар комментариҳо, бисёр одамо мара занг заданд. И видео ба ҳамин хотирае ки ман ҳамин одама бояд мақсад дар ин чиз ҷавобгар маюма ки хе бигирем. Ман бояд ҳамин одама сафед кунам. Ман ҳамин одама ваъда дода будам ки то 25 тоқат ки ман рӯзи 25 сиёмка мекунам ва дар пеши худат дар рӯбарӯи худ бахшиш мепурсам. Ман ай ҳамин одам, ай ҳама мухлисои ин ҳамин одам, умуман ай мухлисое ки ҳамин батла ажидат кардеста буданд бахшиш мепурсам ки ҳамин батл нашид. Сабаби ягона, единственни причина ё ки урусиш кати ягона сабабиш ҳамие ки батли пешаи батл рӯбарӯ буд. Агар дида бошен ралли кати меҳроҷ дар прайчтаги гап зесиянд. Я ҳафта пеш кати ма гав мезана 14 да розӣ мешава. Рӯзи рӯбарӯ мебиям мега ма 14 да намекунам 20 дамон 20 мешавам. Пешаи 20 шидан якум раундша мехонам мепартоя. Ма сабабша намедонам дар чия мақсад. Ака мефаҳмам матра Рамазон този просмотрот безпощадни ай да ютуб буд. Мақсад ҳамунҷа да меги ку ма обязан нестам ки дар корои шумо хали кунам у хали кунам. Хорошо не ки бидон ки ин чиз дер давом наметия. Намехоҳӣ ҳамкори чор тарафат қибла. Ту ба ин ҳамин рафторот нишон додӣ ту ки ту просто матрая чӣ мегум ту текстот аз ёд набуд додар. Якумш ӯ баҳонае ки шумо текстотона дузидагиянд, фурӯхтагиянд, намечикадагиянд. Агар ҳамин чизо ростам боша айбиш медонӣ ки айбдор имина рест проай имина туай айби якум калон айби туай дуюм айби навикай сеюм айби ман намедонам касе дар ҳамин студияи шумо ҳасте кайтон. Агар ҳамин корам шида боша значит шумо несерьёзно ҳамин чиз дар насица мекунем. Ман намегум ки мо туда миллион додем. Не ки ҳамун чанд қасуме додем надодем ҳамун қабуд гап зан договор ҳамун қабуд мо ҳамун қасума туда додем. Ма чӣ гуфтам ай суме ки дата додем ауда кам даи додагием. ӯ хали баҳонаое ки Лилвест чиризма чӣ мегира фоида мегира просмотр мегира. Ман ира мефаҳмидам то 6 моҳи аввала 6 моҳи аввалай ку агар дар 6 моҳ натури инаи рӯзи визив доду пагата визивша қабул карди 6 моҳ пас ҳамин батл мешид. Ман мегуфтам ҳо айҷада ягон хе хайп меқапаи бачаи ту. Не ки айбайн як сол гузашт дар ин як сол ту я 15 бор батла атминид кардӣ ӯ батл мондӣ. бихонам ира Лилвест дига дар ягон видео ҷура номемара наги ӯ ка хезе нигерен гуфта хезе авлод 6 ба 1 доди худо гуфтестен дами доди худора кабиден ку марде Майдони Батл биё. Ма баъди ҳамин смсш Майдони Батл омадам. Ту смса 21 феврали соли 2019 нависондагӣ. Феврал, март, апрел, май, июл додарҷон ҳамин 6 да 6 меғалта меган ҳамин 6-та нишон додӣ. Барои мара имина ту никтоӣ тамом. Ту медонӣ ютуб каналат. Мақсад ина бояд бори дига ма ай одамое ки ҳамин батл омаданӣ буданд ва ҳамин батл нашид бахшиш. Ай инаи мухлисои инаи мардак бахшиш, ай инаи мардак бахшиш. Тамом. Сиёҳ карден мара мақсад. Инаи қайра сиёҳ карден чӣ карден. Агар дар иҷа дар нашидани ҳамин батл агар гунаҳгорам боша, агар ҳамин одам гунаҳгор боша, ягон садум одами гунаҳгорам меяд. Садум причина гунаҳгори ман барои чия ки рӯзи 20 ма прайд рафтам ждатш кардам то соатҳои 3-4 фаҳмиде 4:30 шидай омада фаҳмиде. Мақсад акай саид мардумай хеле фаҳмонданиам ки
ма батлам 100% тайёр буд ҳо мега ай байн он биз биромад хеле чӣ биромад ай байн мега круг да байни мо биз мондагия не ӯ биз мақсад да круги хитона ай группаи хитона як гапи дигарам аз он бигӯм ай круги хитон тексти хитона ҳарса бурдестана хеле даже ты буд кадаги будӣ уже ман медонистам ты чӣ мегуфтӣ ман эра предсказат кадаги будам ки одам чӣ мегамара ҳамун гапҳо биромад охирда бо даже текстоша да пеши ҳар кас мехонӣ ӯ одамо миян меган ҳарҷода гап меоям ма баром ка дилам пир буд ки ман жаждаям батла доштам ки бояд шава барое ки дилам пир буд ман мебарам ман барои победа рафтам агар не бай хеле нозу низ ман давно метонистам отказ кунам батл ина мужик қати штаги будам амболи бо бигӯ элнамай хитона элн лирикай қати шумо қати нигер кай дидаг биде намай рост бигирай нами одам бо пешаки қати хезе нами одам конфликт дошт фаҳмиди якмиш на одами майна одам рептиҷа ягон кас қати кордор надора ози 100 бонаи дига мекунанд хулосаи гап раундоша гӯш кардам фаҳмиди ҳамун гапҳое ки чизе ки аҷдад кардам ҳамун гапҳо буд баъд нашод чӣ мега ма исбот мекунам текстоша вақтам мегирам акай саид мегардам мега ки мошини кира барона мешуни барон бепил нестай ки вай да берун бушоя ё ки мора барон единствени мора масъалаи чи строги мекапай бача брен трекнем брен ҳаракат кунем ва ягон бор ина гуфтагия уна ура биги битема ё ки наира биги уҷаба барон ҳеҷ вақт қати мо хеле рафтор кадаги нест сони барон навҳуи кадагия маули нарафтам амуҷа якмиш маули набудам дамуҷа баъд я темаи дига мега ки ла дохите нахуд да раунд я одамера ки дами дунё нестай ҷовида пуш када мега рӯзи представид ки рӯзи мега масҷидро варданда ты бетаврат будӣ диромадӣ демиш ки ман рӯзи масҷид ижда набудам рӯзи тобут ижда будам масҷид рафтан да ман набудам ина хеле гапа баъд бо як тайгаша мега ки да респрош я студияштаге маям азяй ти мега баклашка мезака қичидаге якмишу баклашка да секаса уҷа да тоҷатхона надошт штаги будем ҳар семон чӣ кадаги будем да он баклашка я бача омад хале окваз гуфт гирифт задаш мо секаса хандидем азя шоҳида азя медона баро ки медона номи ӯ бачаро агар бигиран ӯ бача инора медона кияй ура одам шон даже ура мешноса кияй мияна хеле ҳамашон ана хеле парпечо мекунад ура гирифта дам хай батла михалия ки ягон гапи нав бояд придумат кунӣ ягон чира бори икни мақсади ягон калимаи та дурӯғ набуд ман онора пешакӣ медонистам ти чӣ мегӣ ман тайёр будам ҳамашда барои ҳамикама жажда ами батла доштам фаҳмидӣ ҳамун рӯз ман рафтам ай соатҳои 9 мардам ҷамъ шидагӣ буд ай соатҳои 9 ман элна занг задам ки ман мерам меистам агар ҳамон одам омад камерата мегирӣ гапотон гирехт чизе гирехт ай бихитона мехезен мара иҷа сиёна бронини уже раунша бироварда мега ман гунаҳгор нестам иҷада ман папирок мебиром барое ки ман на канал дорам на чӣ дорам аз зиндагимам да канал намебинем якмеш и каналам гуфти ҳам гапҳо як рӯз аст як рӯз нести гум мешава ба ма гаштам гуфтам миояка ҳамон одам омад миоя гуфт харашо мебинем то соатҳои 3 раждат кардем нашид уже мегам пеш прайда ҳама додвой дора ақорат дора ҳамара ҳам ура хестам рафтам ду бача ҳами гирья намекуна халос ай москва омадагия фаҳмиди яка штагия мегум бача намешавад илтимос бирен аматон ҳамара ҷавоб додесте аввал пацанора роӣ кардем ки бирен ҳамара ҷавоб дод намия он мужик мега ман москва омадам билетам сӯхт ихелӣ баъд одами хичонда пеши ман занг заде бача биё ай москва омадагиам як соат ждатиш кардем нашиди гашт гуфт бира хона дам биги уже соат 4 шид хестам рафтам омад ралик ба омад гуфт дар ки ҷое гуфтам ман тоқаям хе биё тоқа биё ягон одама наги қатид ки ягон гап мешавад чи тоқа биё каса мир нагам мезанем тай дом ман набудам ман боло буд гуфтам тай мегафон биё ам пеш прайда хест омад бехай прайда гирифта ки омад хай чақчақ кардам беха мега чи халай дами дурун сартон бутам гуфтам ман уҷа ман бояд халқ да шов доказат кунам халқ да бояд доказат кунам ман чира узи каса медорем якдигар да чӣ доказат мекунем барали гашт гуфт халай хай биё рамдон намехонем канали ма да фирмете плитра ман метонам гуфтам ман канали ти да чикор мекунам ай фоидаи худат бизанам да фоидаи худат гашт гуфт халай хай 100% брат чо мекунам батла ки ақурат мақсад даста дод гуфт хафа нести раунд ма бихонам гуфтам
تو уже корта кади уже ма чӣ мепурсӣ ти хитас беласнешка бироварди гуфтум рамазон ма иҷа сиёем барои ки ма батл омадам ма тайёрам о трам тайёр будӣ маладес ништияк воима кад мебарам короче талпаи мухлисо ма пиштам дагир 4 нафар дагир дештаем раунд яна муд гап зад ба худо ноити холӣ ма гуфтестам ки ма ба хотири мухлисо ба хотире ки иқа меҳнат чи як раунд ма мехонам як раунде ки ман ҳар раундода қати халқ кор кардагем қати группам як раунда мехонам ки амурам ҷудо мекунам ки мақсад фақат чӣ боша акапела боша ки як раунд ма мехонам баса ба дига 10 метана 20 метана ма дига қати батл матл намекунам дига қати кор карданам намеша я батл ки та айудаш набромади прямой эфир та дидам чӣ мега хуб накардам хай да ютуба хуб накардам хай я сол давондумшон батла накардам короче додарҷон майли мора падвадид кардӣ майли инера падвадид кардӣ майли прайда падвадид кардӣ майли ҳам я ҳафта пешаш хеле даст да кунди синат мухлисои ма камбағаланд ва ё пул намеёванд я ҳафта 50 сум ки биям барои ҳами 2 ҳафта пасш кунем 20 да кунем ҳамун чен мухлисои ма биya хайна мухлисо чӣ дид ютубу ғариборам нигоҳ мекунанд вай мардум ҳаму омад ки ҳамун рӯз кайфият короче гӯш ки додарда ты агар раҳи продвиженита у раҳи дар наплаву будан та ҳамхе мебинӣ гап нест ин 4 тарафат қибла раҳат сафед чӣ мегам бо муваффақият дар карьера ма у 6 моҳ пешам кати ҳами гуфта будем яблоко от яблони недалеко падай ты корта кардӣ ты нишон додӣ дар асл ты кӣ чизе дар бурат мегуфти ан рост бидай ма инами ягон заррае намонди ки ягон хе тра дастгирӣ кунем оле аки нашод батли нави килен агар ирам ам хали шава бовар куне айтошто ма шуморо мешиносум ку ма изо мекашам ара ами чанд бор гуфтам ами одама ки мерам пешаш миём мегум батл чӣ шид ма тайёрам ина число дамондам бо мерам ты гуфтам ака издиватса дорӣ ты дига тарафдори амунои қатъи амунои дига гуфта ман нестам мега тарафи мо гуфтам чӣ хел ты ба гапи амуно кадестӣ уно занг мезананд числа ина рӯз мегирам амрӯзш мекунам рӯпарӯ дар рафтем 14 ма тайёрам рафтем 6 мега дарак дорӣ 20 да шумо бема чӣ маслиҳат кардем байра даруш гуфтам ки ты ҳама одам қатъи тарафдорӣ биём батла тез бигзаронем мардамам уже ақора дорад тез бигзаронем хидмона сиё накунем бигзарем ам удай батл броем о ма тайёр ма уверен будам фаҳмиде баъд ҳамун видео охирча мега барои мухлисон камбағалам биё яке байни видеоро аҳамиятем яке мегардам мега гапароз шабгум якм раунд тайёра дим раунд тайёр нест ба у мухлисоша камбағал манбағал ты на якм раунд тайёр буд на дим раунд барои ҳами подписчикои муҳтарами майдони батл бахшиш як бор дига айноми канали майдони батл западлоя пишти хеле одам бахшиш пурсидана хайна бахшиш и батл намеша и ажидатам накунем тамом ма барои ҳама рамазон як раунд ма мехонам ба сайта як раунд амоам ки фақат текст нависагиём қатъи халқ кор накардагиём те якм раунд ай хеле аҳамият те чишмо ту сай текст нигоҳ дорӣ урам хушрӯ хит кардама як раунд ма мехонам ба ҳами қатъи дига тамом фаҳмиди агар беҳад хоҳиш кунанд далшима ма мумкин mp3 кунам просто mp3 мехонам тамом далши рамазон панот ба худо